Рӯз ба хайр мухлисони Барселона. Муҳлати равзанаи трансфериам ба поён расид ва Барселона дар ин муддат трансферҳои аҷоиб ва ғайриинтизор кард. Антуан Гризманн дар дақиқаҳои охири равзанаи трансферӣ ба дастаи собиқаш Атлетико баргашт. Дастаи мадридӣ бозингари фаронсавиро барои як мавсим бо ӯҳдадорӣ барои хариданаш ба иҷора гирифт. Атлетико барои иҷораи Гризманн 10 миллион евро ба Барселона медиҳад ва мувофиқ қарор дод. Боз як мавсими дигар метавонад ки иҷораро давом диҳад. Имрӯз мо ҷамъбасти кори трансфери Барселонаро хулосагирӣ мекунем. Дар ягон ҷо баъз рушнет мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи дастави як муддат ба истироҳат мераваду мунтахабҳо рақобатҳои худро баҳри роҳ ёфтан ба ҷоми ҷаҳони соли 2022 баргузор мекунанд. Дар Аврупо моро якчанд рақобатҳои ҷолиб интизор аст. Барои шавқовартар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1x ба онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дар оид регистратсия кунед ва истифодаи промокоди барсатиҷиро фаромӯш насозед, зеро бо он метавонед дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ ба даст оред. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Маблағи хариди Гризманн 40 миллион евро қайд гардидааст. Тобистони соли 2019 Барселона Гризманнро аз Атлетико 120 миллион евро харидорӣ намуда буд. Дар ин муддат Гризманн танҳо барандаи ҷоми Испания гашту халос ва дар 102 бозии ҳамагӣ 35 голро ба нишон расонд. Аз соли 2014 то 2019 ӯ дар ҳайати Атлетико бозӣ карда дар 257 бозӣ 133 гол зада буд. Ба ҷои ӯ Барселона ҳамлагари 31 солаи Севиля Люк ДЕ ЙОНГро ройгон ба иҷора гирифта ӯҳдадор шуд ки музди меҳнаташро пурра пардохт намояд. Бозингари голландӣ аллакай пешниҳоди каталониҳоро қабул кард ва Барса трансфери ӯро расман эълон намуд. Люк ДЕ ЙОНГ ба Роналд Куман бисёр писанд аст, чунки ҳангоми баромад намуданаш дар мунтахаби Нидерландия сармураббии ин тим буд. Баъзеҳо ба ин назаранд ки ҳарду онҳо якҷоя Барсаро тарк мекунанд. Рафтани Гризманн ба иҷора бо банди хариди ҳатмияш аз ҷониби Атлетико он қадар бад ҳам нест. Аз ҷиҳати андоз агар назар андозем, ин трансфер метавонад 40 миллион евроро дар саҳифаи маошони бозингарон ихтисор намояд. Баландтарин маошро дар даста маз Антуан Гризманн дошт ва ҳатто Месси ҳам агар дар Барселона мемонду бо даста шартномаи нав мебаст, ҳатман маошаш аз Гризманн камтар мешуд. Дар соли оянда боз метавонад ки ба буҷа миллионҳои навро ворид созад. Бо назардошти фурӯхтани Эмерсону Ильяш Мориба ки бо мукофотпулиҳои иловагии 40-50 миллион евро ба даст меоранд, Гризманн набояд ки аз 50 миллион камтар арзиш дошта бошад. Вале бо вуҷуди ин ҳама трансфери ДЕ ЙОНГ барои Барселона чӣ лозим буд? Ман намефаҳмам. Агар ройгон ҳам ба иҷора омода бошад, боз як боатенги дигар барои даста мешавад. Агар дар ҳақиқат ин гузаришро Роналд Куман талаб карда бошад, умедворем ки ӯ ҳамаи ДЕ ЙОНГҳоро ба хубӣ истифода бурда метавонад. Лапорта қайд карда буд ки ҳатто бе Месси 110% даромади даста дар маоши футболбозон сарф карда мешуд. Депай ва Гарсияро танҳо бо шарофати Жерар Пике ки аз ҷузъи маошаш даст кашид, тавонистанд ба қайд бигиранд. Агюеро Мессиро бошад, Мингесаро бошад, Месси мегӯям. Агюеро Мессиро бошад бо шарофати Бускетс ва Алба. Ягона варианти фурӯхтани бозингарони айни ҳол дар оқибати президентии Бартомеу мебинам ки Каутиньо, Дембеле, Брейтфилд, Пьянич ва Умтитиро фурӯхтан қариб ки номумкин аст. Баъзи онҳо ба дараҷаи дар сатҳи паст қарор доранд ки ҳатто Зенит намехоҳад бар ивази 5-7 миллион евро онҳоро ба дастааш гирад. Дигаронаш бошад ҷароҳат бардоштаанду дар хонаи ёнбош Барселонаро ҷӯшида истоданд ва намехоҳанд ки маоши онҳоро кам кунанд. Ягона бозингаре ки ӯро метавонистем ба ягон ҷо лагат кунем, ин фонди маоши футболбозонро ихтисор кунад, танҳо Антуан Гризманн мемонд. Гузариши ӯ ба Атлетико яъне пурқувват сохтани дастаи рақиб аст ки барои чемпион шудан мубориза мебарад ва боз ҳам ҳолати Луис Суарес такрор шуд. Аммо дар сурати дигар новобаста аз натиҷаҳо мо 100% даромади дастаро дар маоши футболбозон харҷ мекардему метавонистем ба як фалокати иқтисодии навбатӣ дучор оем. Гумон мекунам Барса томи имконияташро истифода бурда пул ҷамъ дорад, то ки тобистони соли оянда Холландро ба даста оварда тавонад. Сабаби дигари чунин рафтори роҳбарияти дастаро дигар ман намебинам. Ба онҳое ки трансфери Гризманнро ниҳоят бад қабул доранд, гуфтаниам ки айни ҳол хеле маблағи гарон қарз дорем ва ба ғайр аз фурӯхтани бозингарон дигар илоҷе надорем. Ҳаёт ҳамин аст. Медонам ба ҷои Гризманн футболбози миёнае ки дар беш аз 60 бозии ҳамагӣ 10 гол зиёд намезанад хандаовар аст, вале ба назар гиред ки танҳо футболбозони миёнаро ройгон ба даст оварда мешавад. Ҳамаи дастаҳо замоне ба буҳрон дучор мешаванд ва мо мухлисон умедворем ки баъд аз 2-3 мавсим Барса ба худ меояду бозам ба бошгоҳи бузургтарини олам мубаддал мегардад.
шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. Аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳама ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунанд. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед.